Салом алейкум, тамошобинони канали Мошин Бозор ТЖ. Нак дар ҷои фурӯши арбаҳо қарор дорем, дучархаҳо. Ҳозир аз нарху навои онҳо барои шумоҳо маълумот медиҳем. Дӯстон, навор барои шумо писанд омада бошад, ҳатман обуна шудан ва лайк монданро фаромӯш накунед. Истеҳсоли куҷо инҳо ако? Корея, арбаҳои корейский. Ана ин дучархаи Корея. Ин чанд пул аст? 1300 сомон бо савдо мешавад. Яъне боз як намуди дучархе, инаш че? 650 сомон бо савдо мешавад. Ин дучархе алтын бунаст. Ин чанд пул? 1400 сомон бо савдо мешавад. Мана инҷани боз як намудаш ҳаст. 600 сомони, мани қафо 650 бо савдо мешавад. Ин чи ако? 2000, 2000 сомон. Ин чӣ хел навароташа? Колодка, ҳа? Ҳа, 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 ҳа. Ин тормозаш колодистӣ будаст. Барои ҳамин нархаш 2000 сомон. Навороташам, балонашам широктар, ҳа? Балонашам широктар. Нарх чанд пул ако? 1000 сомон. Мана ин арба 1000 сомон. Ютуб, ютуб. Ин акун шахсоне ки мехаридагӣ бошед, телефонтон чанд акун гӯем, мисол телефон кардем, аз шумо харидорӣ кунад арбаҳоя. Шахсоне ки агар хоҳиши ҳамин великҳоро харидорӣ кардан дошта бошанд, марҳамат ба ин номерҳо занг зананд: 92 994 22 33 22 92 956 66 69 36. Марҳамат занг занедтон ва арбаҳои беҳтаринро харидорӣ намоедтон. Мана боз инҷанда якчанд намуд аробаҳои боз зиёдтар, зеботару айҳо зиёд. Ҳозир ҳаракат мекунем аз нарху навои онҳо пурсон шавем. Арбаҳо истеҳсоли Корея. Ин арба чанд пули? 1300 сомон. Чиде навороташа? Ҳама наворотош, мани скоростош адаст, мана скоростош адаст, автомат. Ин сурхаш чанд пул? Инаш 1200 сомон. Инҳо ёдовар мешем, металлаш алюминиевӣ мебошад. Скоростош яъне автомат, яъне хеле дида. Ин боз як намуди дучархе 1500 сомон. Ин боз бисёр хубтар. Инҷош амортизатсия, ҳа? Инҷош амортизатсия, хеле дида. Инам скоросташ автомат. Ин чи? Ин германский ми? Чанд пул? 1800 сомон арби германский. Мана хеле ки дида истодед, мана арби немис. Бо инҷанда сурхашам ҳай. Ин чи? Мана шахсоне ки харидорӣ ҳамин чунин дучархаҳои зеборо дошта бошанд, телефон барои маълумот 92 928 55 53 занг занедтон ва соҳиби ҳамин дучархаҳои зебо шаведтон. Ин дучархаҳо истеҳсоли Кореяи Ҷанубӣ. Ин чӣ хеле ки дида истодед, мана якуми дучарха нархаш 600 сомон. Мана ин дучархаҳои гоночный мегӯянд. Инҳо чанд пул? Инҳо 650 600 сомон нархаш. Мана шахсоне ки агар харидории чунин дучархаҳоро дошта бошанд, марҳамат суроға бозори Якшанбе, мана ин ҷои фурӯши арбаҳо. Мана дучархаҳои Корея, корейский мебошад. Чанд пули? 250 сомон. Шудаш ё бо савдо мешавад? Шудаш 250 сомон будаст. Мана боз як намуди дучарха, ин чанд пули? 400 сомон шуда шуда. Инаш чи? Намефиристам. Аҳа, ин барои ҳайкида омадагӣ ҳамту. Ин якун чанд ба телефон кунам харидоро? 953 03 30. 92 953 03 30. Яъне 405 938 00. Ин 400 сомониш? А, 405. 92 938 10 00. 10 00 будааст. Марҳамат, занг зентон. Ин соҳибаш омадам инҳо? Ҳечи бирахтиам ман. Мана. Мани дучарха ин истеҳсоли куҷо? Корея. Корейский буда, 350 сомон, а? 350 сомон мешудагиш. Яъни чи? 400 сомон. 400 сомон савдо шад, я лекин. Мани 400 сомон бо савдо мешавад. 800 сомон алюминий. Мани кадом алюминий? Мани қафош 500 ва мани сурхаш 800 сомон. Ин чунки алюминиеви савук мебошад, ки нисбат авайҳош ҷидда савуктар. Ин кавуташ чи? Кавуташ 550 сомон. Телефонтон чанд ако? 918 52 918 52 45 68. Марҳамат, занг зентон ва ҳақиқи дучархаҳои зеборо харидорӣ намоедтон. Бо дига намудошам ҳай, хонтонанда. Бо ҳамаи намуди дучархаҳо хоншонанда ҳай. Мани арбе? Инҳо иниги ҷо? Корея, чанд пули? 600 сомон буда. Инаш чи? Яъне нархаш 800 сомон. Яъне чи? Инаш 700 сомон. Ин гонишни будааст. Гонишни чанд пули? 1000 сомон. Мана, марҳамат. Инаш чи? 700 сомон. Мана бо якта. Нам корейский, а? Ин чанд пул? 1,5, а? 1,5 ҳазор сомон. Мана бо ман инҷанда бо арбаҳо ҳаст. Ин чанд пули? 600, на? 600, на ин ҳоша? Иншам 600 сомон. Мана ин чанд пул? 600 сомон. Мана боз як намуди арбиза. Ин чанд пулем, бародар? 700 сомон бо савдо мешавад. Ин чи? 550 сомон бо савдо мешавад. Инаш чи? 550 сомон савдо мешавад. Умуман инҷо ҳама намуди ҳамин дучархаҳо зиёд. Шахсоне ки мехоҳанд, марҳамат, ҳозир рақами телефоншонро нависта мегирем, мегирем шумо оғои. Занг задаем, харидорӣ карда метавонтон. Телефон барои маълумот 92 901 18 01. Марҳамат, занг зентон. Ҳамаи намуди дучархаҳо ин бародаранда ҳаст. Ҳай кида занг зада, фармоиш кида, диланги дучархаҳои харидорӣ намоедтон.